салом бачаҳои азиз, биёед рӯи лавҳаро бо расми ду харгӯшаки донояк ором медиҳем. Ана лавҳаи тайёримо. Мо ин харгӯшчаҳои китобхонро чун ҳар вақт аз қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. Биёед якҷоя ба кори эҷодӣ шурӯъ мекунем. Ман барои тайёр намудани лавҳа картони ранги гулобии пастро интихоб кардам. Акнун биёед мо сабзаҳоро аз қоғази ранги сабз тайёр мекунем. Қоғази ранги сабзро гирифтем, якчанд маротиба қатт мекунем. қаламро гирифтем, ба кор шурӯъ намудем. Мо сабзаҳоро пасту баланд тасвир мекунем. Ана ҳамин тавр. Пас аз тасвир намудан бо қайчи мебурем. мо тасвир карда шудем. акнун биёд қайчиро мегирем, ба бурдан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. сабзаҳоро дар вақти буридан мо саросима намешавем. ана расми сабзаҳо пурра тайёр шуд. акнун биёед бо он рӯи лавҳаро ором медиҳем. мо ширешро мегирем, мемолем. акнун онро ба рӯи лавҳа мечаспонем. эҳтиёт карда саросима нашуда. ана ҳамин тавр. акнун биёед сабзаҳоро бо фломастери рангу бор мекунем. фломастери ранги сабзро гирифтем, саросима нашуда эҳтиёт карда рангу бор мекунем. ана ҳамин мо сабзаҳоро пурра ба назар намоён мекунем. мо рангу борамонро давом медиҳем. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо қисман тайёр шуд. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. акнун биёед мо ана ин харгӯшакро мо аз қоғази ранги кабуд тайёр мекунем. қоғази ранги кабудро гирифтем, қаламро мегирем, дар он мо тасвир мекунем. тасвири харгӯшакро мо аз гӯшҳои он шурӯъ намудем. акнун мо чашму қошҳояшро тасвир мекунем. аввал мо дар ин ҷо чашми якумашро пурра нишон медиҳем. дохили чашмашро ҳам пурра мекунем. қошашро ҳам тасвир намудем. дар ин ҷо мо чашми дуюмашро тасвир мекунем. дохили чашми дуюмашро ҳам пурра мекунем. ана дар ин ҷо мо қоши дуюмашро ҳам тасвир намудем. акнун мо бинияшро тасвир мекунем. ана ҳамин тавр. даҳони харгӯшакро ҳам пурра мекунем. ана ҳамтар тасвир намудем. акнун биёед мо дар дасти харгӯшак китоб тасвир мекунем. саросима нашуда эҳтиёт карда. расми харгӯшакро бо китоб пурра тасвир карда ба охир расондем. акнун мо онро бо қоғази ранги сафед пурра мекунем. қоғази ранги сафедро гирифтем, қаламро мегирем, дар он мо тасвир мекунем. аввал дохили гӯшҳояшро пурра мекунем. ана ҳамин тавр. дохили гӯши дуюмашро ҳам тасвир мекунем. акнун биёед мо нӯлашро тасвир мекунем. пас аз тасвир намудан бо қайчи мебурем. дар ин ҷо мо бинияшро ҳам тасвир мекунем. бачаҳои азиз, биёед чизҳои тасвир кардамонро бо қайчи мебурем. қайчиро гирифтем, аввал қоғази зиёдатиро бурида мемонем. акнун дохили гӯшҳояшро эҳтиёт карда мебурем. дохили гӯши дуюмашро ҳам саросима нашуда мебурем.
ана ҳаминтар. акнун биёед мо нӯли харгӯшакро ҳам мебурем. ана ҳаминтар. биёед бо чизҳои бурдаамон расми харгӯшакро пурра мекунем. мо ширишро гирифте, ба коғаз мо ширишро молиде. аввал мо дохили гӯши якумро пурра мекунем. ана ҳаминтар. боз мо ширишро гирифте, ба коғаз мо ширишро молиде. дохили гӯши дуюмашро ҳам ором медиҳем. ана ҳаминтар. акнун биёед мо чеҳраашро ҳам ором медиҳем. ба он мо ширишро мемолем. ана ҳаминтар. расми харгӯшакро мо бо коғази ранги сафед оро додем. акнун биёед мо харгӯшакро қисман рангу бор мекунем. мо фломастери ранги кабудро гирифте, аввал мо гӯшҳояшро рангу бор мекунем. ана ҳаминтар пурра мекунем. дохили гӯшашро ҳам рангу бор мекунем. ба назар намоён мекунем. акнун гӯши дуюмашро рангу бор мекунем. дохили гӯши дуюмашро ҳам пурра мекунем. дар вақти рангубор мо саросима намешавем. ҳаминтар мо мӯйсарашро ҳам ба назар намоён кардем. акнун биёед мо чашмони харгӯшакро рангу бор мекунем. чашми якумашро пурра мекунем. дохили чашмашро рангу бор мекунем. акнун чашми дуюмашро рангу бор мекунем. ана нигоҳ кунед тора пурратару зеботар шуда истодааст. бачаҳои азиз, ман боварӣ дорам ки шумо ҳамроҳи ман рангубори расми харгӯшакро давом дода истодаед. расми харгӯшак тора пурратар мегардад. акнун биёед мо анаи панҷаҳои дасташро рангу бор мекунем. ба назар пурра мекунем. ана ҳаминтар мо расми харгӯшакро қисман рангу бор намудем. биёед бачаҳои азиз, барои харгӯшчаҳо аз коғази ранги гулобӣ китоб тайёр мекунем. мо коғази гулобиро гирифте, қаламро мегирем, дар он мо тасвир мекунем. расми китобро пас аз тасвир намудан бо фломастер рангу бор мекунем. ана ҳаминтар тасвир мекунем. мо бо қалами оддӣ тасвири китобро ба охир мерасонем. ана ҳаминтар. акнун биёед мо фломастери ранги гулоби баландро мегирем. ба рангу бор шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда саросима нашуда рангу бор мекунем. варақаҳои китобро ба назар намоён мекунем, пурра мекунем. ана ҳаминтар. расми китобро пас аз рангу бор намудан бо қайчи мебурем. мо рангу борамонро давом медиҳем. бачаҳои азиз, акнун биёед расми китобро бо қайчи мебурем. қайчиро мегирем, ба бурдан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. дар вақти бурида мо саросима намешавем. расми китоб қариб тайёр мешавад. ана ҳаминтар мо пурра бурида ба охир расондем. акнун биёед мо ширишро мегирем. ба расми китоб мемолем.
бо он мо расми харгушакро ором медиҳем. ана ҳамин тавр эҳтиёт карда мечаспонем. дар вақти часпондамон саросима намешавем. акнун биед мо фломастер ранги кабудро мегирем. ана ин пои харгушакро рангу бор мекунем. саросима нашуда эҳтиёт карда мо рангу борамонро давом медиҳем. ана ҳамин тавр. бачаҳои азиз, биёед аз коғази ранги зард расми ана ин харгуши дуюмро тайёр мекунем. коғази ранги зардро гирифте қаламро мегирем, дар он мо тасвир мекунем. мо тасвири расми харгушаки дуюмро ҳам аз гӯшҳои он шурӯъ намуде. акнун мо чашму қошашро ҳам тасвир мекунем. дар инҷо мо чашми якумашро пурра тасвир мекунем. дохили чашмашро пурра намудем. миҷаҳояшро ҳам ба назар намоён кардем. ана дар инҷо мо чашми дуюмашро тасвир мекунем. дохили чашми дуюмашро ҳам пурра мекунем. миҷаҳояшро ҳам ба назар намоён кардем. акнун қошҳояшро тасвир мекунем. дар инҷо қоши дуюмашро. акнун мӯйсарашро ҳам нишон медиҳем. ана ҳамин тавр пурра намудем. акнун мо дар инҷо бинии харгушакро тасвир мекунем. ана ҳамин мо даҳони харгушакро ҳам ба назар намоён кардем. бачаҳои азиз, дар рӯи коғази ранги зард мо расми харгушакро қисман тайёр мекунем. ана ҳамин тавр. биёед бо коғази ранги сафед расми харгушаки дуюмро ҳам пурра мекунем. мо қаламро мегирем, дар он тасвир мекунем. мо ҳамин тавр нӯли харгушакро тасвир мекунем. дар инҷо бинияшро тасвир кардем. акнун даҳонашро тасвир мекунем. ана ҳамин тавр. акнун биёед бачаҳои азиз, мо қайчиро мегирем. чизи тасвир кардамонро бо қайчи мебурем. ана ҳамин тавр эҳтиёт карда мебурем. саросима нашуда. мо ширешро мегирем. ба коғаз мемолем. ана ҳамин тавр. ба расми харгушак эҳтиёт карда мечаспонем. акнун биёед бо фломастерҳои ранга расми харгушакро рангу бор мекунем. фломастер ранги норинҷи баландро гирифте аввал мо гӯшҳои харгушакро рангу бор мекунем. мо корамонро давом медиҳем. акнун гӯши дуюмашро рангу бор мекунем. пурра мекунем. ана ҳамин тавр. акнун дохилашро рангу бор мекунем. дар вақти рангу бор мо саросима намешавем. эҳтиёт карда рангу борамонро давом медиҳем. мӯйсарашро ҳам мо рангу бор мекунем. акнун биёед мо қошҳояшро рангу бор мекунем. қоши дуюмашро ҳам ба назар намоён кардем. акнун биёед фломастер ранги сиёҳро мегирем. чашмони харгушакро рангу бор мекунем. аввал чашми якумашро. ана ҳамин тавр. дохили чашми якумашро ҳам пурра мекунем.
миҷаҳояшро ҳам ба назар намоён карде. акнун чашми дуюмашро рангу бор мекунем. дохили чашми дуюмашро ҳам пурра мекунем. ана нигоҳ кунед, торах пурратару зеботар шуда истодааст. миҷаҳояшро ҳам ба назар намоён кардем. боз мо фломастер ранги норанҷиро мегирем, нӯли харгӯшакро рангу бор мекунем. ана ҳамин тавр пурра мекунем. акнун бинии харгӯшакро рангу бор мекунем. ана ҳамтар ба назар намоён мекунем. гирди дандонашро ҳам ба назар намоён карде. мо фломастер ранги гулоби пастро мегирем, забони харгӯшакро пурра мекунем. бачаҳои азиз, акнун биёед расми тайёри харгӯшакро бо қайчи мебурем. қайчиро гирифтем, ба бурдан шура мекунем. эҳтиёт карда мебурем. дар вақти бурдамо саросима намешавем. расми харгӯшак қариби тайёр мешавад. ана ҳамта бурида шуде. акнун биёед ширешро мегирем, мемолем. саросима нашуда. эҳтиёт карда мечаспонем. ана ҳамин тавр. акнун бед мо ба пойҳои харгӯшак ширешро мемолем. ана ҳамин тавр расми харгӯшакро пурра мекунем. ана нигоҳ кунед, торах пурратару зеботар шуда истодааст. панҷаҳои дасташро гирифтем, ба он мо ширешро мемолем. ана ҳамин тавр часпондем. акнун биёед қайчиро мегирем, расми харгӯшаконро мебурем. аввал мо коғази зиёдатиро бурида мемолем. акнун биёед саросима нашуда эҳтиёт карда мебурем. ана ҳамин тавр. бачаҳои азиз, дар вақти буридан аслу саросима нашавед. падару модарони азиз, ҳар он коре ки мо мекунем барои фарзандон аст. аз шумо хоҳиш дорем, дар паҳлӯи онҳо бошед, ёрӣ расонед ва якҷоягӣ эҷодкорӣ кунед. ҳамин тавр мо буридани расми харгӯшаконро давом медиҳем. эҳтиёт карда мебурем. расми харгӯшакҳо қариб тайёр мешавад. эҳтиёт карда мо пурра бурида ба охир расонде. акнун бед онҳоро бо кубик ба рӯи лавҳа мечаспонем. мо ширешро гирифтем, молидем, кубикҳоро мечаспонем. ба кубикҳо мо ширешро мемолем. бо расми харгӯшакҳо рӯи лавҳаро ором медиҳем. ана ҳамин тавр часпондем. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо торах пурратару зеботар мегардад. худатон ба он зеҳн монда нигоҳ кунед. акнун биёед аз коғази ранги сурх мо ана ин гуна гулҳоро тайёр мекунем. коғази ранги сурхро мегирем, якчанд маротиба қат мекунем. акнун қаламро мегирем, дар рӯи коғаз расми гулро тасвир мекунем. ана ҳамин тавр мо тасвир мекунем. тасвир карда шуде.
акнун биёед қайчиро мегирем ва буридан шурӯъ мекунем. қайчиро гирифте саросима нашуда эҳтиёт карда мебуре. мо расми гулро пурра бурида ба охир мерасонем. ана ҳамин тар. ана нигоҳ кунед, аз як гул якчанд гулҳо тайёр шуданд. биёед онҳоро мо бо фломастери ранги гулобӣ рангу бор мекунем. фломастери ранги гулобиро гирифте дохили гулро пурра мекунем. ана ҳамин мо рангу бор мекунем. мо рангу борамонро давом медиҳем. бачаҳои азиз, дар вақти рангубор саросима нашавед. ана нигоҳ кунед, тора пурратару зеботар шуда истодааст. гулҳоро пас аз рангубор намудан бо кубикҳо ба рӯи лавҳа мечаспонед. бачаҳои азиз, биёед бо гулҳои тайёр рӯи лавҳаро ором медиҳем. мо ширешро гирифте ба гул молиде, кубикро гирифте часпонде, ба кубик мо ширешро мемолем. ане гулро мо дар ин ҷо мечаспонем. боз мо ба гул мо ширешро молиде, кубикро часпондем, ба кубик мо ширешро мемолем. ана ин гулро мо дар ин ҷо мечаспонем. боз гулро гирифтем, ба он мо ширешро молиде, кубикчаро часпондем, ба кубикча мо ширешро мемолем. ана ин гулро мо дар ин ҷо часпонде, ба гул мо ширешро молиде, ана дар рӯи лавҳа часпондем. ана нигоҳ кунед, тора пурратару зеботар мегардад. боз мо ба гул ширешро молиде, кубикчаро часпондем, ба кубикча мо ширешро мемолем. ана ин гулро мо дар ин ҷо мечаспонем. ана нигоҳ кунед, тора лавҳаи мо пурратару зеботар мегардад. боз мо ба гул ширешро мемолем, кубикро часпонде, бо гулҳо мо рӯи лавҳаро оро додем. бо фломастери ранги сабз навдаҳои гулро нишон медиҳем. ана ҳамин таъсир мекунем, пурра мекунем. навдаи охири онро таъсир набудем. акнун биёед бо абрпораҳои тайёр рӯи лавҳаро ором медиҳем. мо ширешро гирифте, ба он ширешро молиде, кубикчаро часпонде, ба кубик мо ширешро мемолем. абрпораи якумро мо дар ин ҷо мечаспонем. ба абрпораи дуюм мо ширешро мемолем. кубикчаро часпонде, ба кубик мо ширешро мемолем. ана абрпораи дуюмро дар ин ҷо мечаспонем. ба расми офтоб мо ширешро мемолем. ана ин расми офтобро мо дар ин ҷо мечаспонем. ана ҳамин тавр. бачаҳои азиз, лавҳаи мо пурра тайёр шуд. худатон ба он назар афканед. мо ин харгӯчаҳои донои китобхонро чун ҳар вақта аз қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. бачаҳои азиз, дар ин ҷо намоиш навбати ғунча ба охир расид. мо бо шумо хайру хуш мекунем. хайр, шод бошед.